ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб тамошобинони канали Савдо ТЖ. Имрӯз 7 май. Дӯстони азиз, диққат, ҳамин навора шумо тоқӣ тамошо кунед, чунки видео оддӣ нест бачаҳо азиз. Нархҳо арзон, хонаҳо количество зиёд, хонаҳое ки хоҳиш кардем навор кардем бачаҳо тамошо кунед. Баъдан барои реклама WhatsApp мегузорам. Чизе ки доред аз ҷумла хона, мошин, квартира, техника, компания, офис чизе ҳастай дар WhatsApp муроҷиат бикунед. Ёки омада навор мекунем, ёки мақсад ки равон мекунем суротоша, видеоша ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо мекунем. Чунки дар YouTube, дар TikTok, дар Telegram ва Instagram ва дигар сайтҳо поделиться историям шумо азиз. Навора тоқӣ тамошо кунед, бениҳоят навори зур. Лайкҳоро монед аввал, баъдан тайёр шед барои тамошо кардан. Мо навора шурӯъ мекунем, комментҳо қатӣ поддержка кунед бачаҳо азиз. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунед. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. Дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. Ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебаранд гап мезанам. Гӯш кунед, фақат аз номи Савдо ТВ Акада муроҷиат кунед бачаҳо азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. Ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Савдо ТВ Telegram канал шудагӣ бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. Ана ҳамин Telegram канали Савдо ТВ дӯстон. Бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ҳамин Акара эълон мекунем, нигоҳ кунед. Мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. Мо коргарем, парикмахерс ки дар кор мекунем, яъне ки дар сартароҷхона кор мекунем. Дар Душанбе кор мекунем, мо дар аренда квартира дар кораем моҳона. Аз 700 сомон то 1500 сомона мегирем. Кадомитон дар территорияи Душанбе хоҳиши аренда додани хонаҳотона дорен. Мақсад мо одамои боварӣ иншоалло ки тоза ва озода хонатона нигоҳ мекунем. Дар WhatsApp мон муроҷиат бикунед. Кадомитон дорен дӯстон, марамат аз номи Савдо ТЖ акақати занг занед, хонаҳотона аренда биден. Мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. дӯстони азиз, нигоҳ кунед хонаро шумо. Ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Алабайталда қарор дорад бачаҳо азиз. Алабайтал. Мошинбозори Навайку ана ҳамиҷа. 2 хонагаҳай 6 сотиқ замин дора. 2 рақам WhatsApp дастӣ рӯи экрани шумо. ҳозирашта 550 000 мега муомила дорад дӯстон. пеши Мошинбозор, рӯбарӯи 11 линия. Об 2 линия ҳастай дорад. Свет пастяни 2 хона бо таххона, подвал, документҳо ҳаст. Магазин пеши хонада. Медпункт дора. Маршрути 41 Айсаховат 286 Айленский Рӯдакӣ Канечкашай мега. Дӯстони азиз, 41 яъне ки маршрут 41 Айсаховат 268 аз Ленский Рӯдакӣ Канечкашонай. Инами территорияи мода мега. 550 000 сомон. Ягон татонда лозим боша ёки ягон хешу ақработонда лозим боша, ай ҳамин тарафо хонаи арзон кофтисай. 2 хона 6 сотиқ плюс таххона подвалш хати бачаҳо азиз. об, свет, шароитҳои беҳтари зиндагӣ. Марамат занг занед.
дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. 75% видео дӯстон хонаҳои Душанбеай. бовар кунед, ҳамин рӯза видеода ма худам проса дам гирифтам да. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Сино дар Гипразем қарор дорад. маҳаллаи Навбаҳори 2 бо канечкаи чи ҳастае ку бача азиз, маршрути 58 маршрути 6 ку ана ҳамоҷа қарор дорад. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, дар ошёнаи якум қарор дорад. доми 7 ошёна, хона дар ошёнаи якум, духонага масоати 43 метри квадратӣ, 410,000 сомонӣ. доми 7 этаж дар этажи якум 410,000, пеши маршрути 58-6. обсветш дуюмӣ бо кирпич сохтагиай дар наздикии мактаб, балниса, масҷид, аптекаву магазин ҳуҷҷатҳои 100% ремонтҳои хона нав кардагӣ савдо мешавад 410,000 сомонӣ. боз муомила дорад. марамад аз умми канали мо ҳамроҳи соҳибхона масиҳат кунем бигиренш. видеода лайк монен, дар канал подписатсия кунен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, территорияи Ҷиликул, Гаравти Дӯстӣ. ана нигоҳ кунед ака. обши дар умум 15 сотиқ замин, 5 ҳуҷраи хушрӯ. Гаравти Ҷиликул Дӯстӣ, 235,000 сомон. хона бо хишти пухта бардоштагӣ. роҳи калон. нигоҳ кунед дӯстони азиз. пушти хона раҳ. проекти фасонқатӣ, кат, дарахто, ҳавли стяжка, 5 дар хона, 15 сотиқ замин, 235,000 сомонӣ бо муомила дорад. занг зада масиҳат карда бигиренеш. шояд нафаре ки аз ҳамин тарафҳо хонахарай, шояд ягон дӯстотон, бардоротон, шиносотон хона гуфтесай, хонаи арзонтар рақамҳои 45-14 рақамҳои дастӣ ватсапи соҳибхонаай метавонем ки роҳӣ кунем. мигӯям яка хона дорад, масоати заминаш 15 сотиқай, агар ки бигирӣ марамад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. ҳами Симиганҷ шунавидагин дар Ваҳдат бача азиз. ана ҳамиҷа як хонагай 4 сотиқ замин дорад. шаҳри Ваҳдат дар Симиганҷ 4 сотиқ як хона, 320,000 сомон. рақамҳои 92 ахири номерои соҳиби хона қатӣ масиҳат кунед дӯстони азиз. ҳамин канали Саудо ТВ, канали Саудо ТЖ ягай дӯстон. мақсад хонаҳоро ки бисёр қабул мекунем, маҷбур мешавем ду канал кушем, дар ду канал видеонавор кунем, як рӯз пас бачаҳои азиз. аз шумо дастгирӣ аз мо эълон кардан дӯстон. чизе ки дар кортонай комментария кунен, мода занг назанен, хоҳиш мекунем бачаҳои азиз. рақамҳои барои реклама мондагӣ, чизе ки доред роҳӣ кунен, чизе ки дар кортонай комментария кунен, мо мехонем амро ҳамаша. баъдан худо хоҳад аз рӯи комментиҳои шумо навор мекунем бачаҳои азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. территорияи Ҳисор даем дӯстон, нигоҳ кунед. 8 микрорайон, бозори Самоҳ ҳаст ку дукомната квартира дар ошёнаи дуюм, масоат 40 метри квадратӣ, дар умум 278,000 сомон. хонаи мо ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ савдо мешавад 278,000. дар ошёнаи дуюм, 2 ҳуҷра, 40 квадратный метр, хонаҳо тайёр кардагӣ 278,000 сомонӣ. рақамҳои 3896 занг бизанем. камбудиҳои суханронӣ дар вақти видео кардан, монтаж кардан, яки дар бораи маълумот додани хонаҳо дӯстон аз чӣ вобаста медонен? аз равон кардани адресҳои хонаҳо дӯстон азиз. ба ҳамин хотир адресҳо ки пай дар пай нест, мо ҳам дар рафти суханронӣ маълумот додан дӯстон камтарак хато мекунем, чунки вақти равон кардани хонаҳотона ҳаракат карда мо намунаи хонаҳо, яъне ки намунаи адрес роҳӣ мекунем, хушрӯ аз рӯи намуна равон кунем. шашумин квартира дар шаҳри Ваҳдат, ана ҳамин домда дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ, як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи сеюм, масоати 33 метри квадратӣ, дар Карасинка, шаҳри Ваҳдат, наздикии ҳайкали Модар қарор дорад.
325,000 сомон боз муомила дора бача азиз. Кадомитон ки лозимай занг заненда масъя кунем бигирем бача азиз. 325 та 33 квадрат ина қисми душ, қисми ҳоҷатхона, қисми кухни, як хонаи хушроак дар этажи сеюм Карасинка, шаҳри Ваҳдат. Далши занг занен. Мега ки супермаркет, мағозаҳо, мактабҳо, майдонҳои варзишӣ ҳамаш дӯстон ҳастай. Хулоса таъмири нави замонавӣ. Занг занен, адресҳои праша, маълумоти бештара бигирен. Иҷозати ремонтам ҳастай бача азиз. Ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки дар ҳамин дом қарор дорад азиз. Дукомната квартира дар ошиёнаи сеюм. Масоҳат дар умум 40 метри квадратӣ. Хонаҳо евроремонт кардагӣ. бениҳоят расход кардан дар вақти ремонт кардан. Фурӯшӣ срочна бо ремонти замонавӣ. Дом иборат аз 16 ошиёнага. Хона қарор дорад дар ошиёнаи сеюм дӯстон азиз. Пешпардохт пардаҳояшам мега заказ кардагем. Маълумотҳои бештар бо телефон 499,000 сомон дар гардиши Ленинград, шаҳри Душанбе да занг занем масъякем бигирем. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки ана ҳамин квартира духонага квартира дар ошиёнаи якум қарор дорад. Доми мо 14 этаж дар этажи якум. Масоҳат дар умум 42 метри квадратӣ. Ноҳияи Сино дар Гипразем назди мактаби 91 военни гарадок аст ку назди заправкада. Аз Деҳқонбозор рафтанда тарафи дасти чап мешава хоб военни гарадок, тарафи дасти рост мешава заправка. ана ҳамин ҷада қарор дорад. 465,000 сомонӣ бо муомила дорад дӯстон. 14 этажни дом, якум этаж 42 квадрат, 465 та. Инак қисми кухниш дӯстон. Душ ҳамин ҳолат кардагӣ, ҳоҷатхона отдельни кардагӣ, кухни отдельни кардагӣ, ду хонаи хушрӯ кардагӣ. яъне ки барои зиндагӣ кардан беҳтарин вариант занг занем. дӯстон мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшимон. Навора дӯстон нагзаронен. ҳамин видео бисёр кишид, бисёриё бачаҳо азиз хушна мета гузаронда нигоҳ мекунад ки нархаш чанд сомай нашид гузарон. Хеле не бачаҳо, баъзе хонаҳо ҳастан қиматаи нархаш не ки шароитҳои соз дорад. Шумо гӯш кунед, қимати беҳиммат мегӯям. Квартираи фурӯшӣ яккомната квартира дар ошиёнаи якум. Масоҳат дар умум 35 метри квадратӣ. Срочна фурӯшӣ квартира. Масоҳат 35 квадрат плюс 18 квадрат подвал. Обши чанд мешавад? 52 квадрат обши бача азиз. 52 квадрат мешавад. Якум этаж 4 этажни дом кирпични бача азиз 3 метр мега баландӣ. хоб шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур 35 квадрат хона, 18 квадрат подвал, 355,000 сомонӣ. Марҳамат, беҳтарин вариантай занг зада маслиҳат карда бигирениш. дӯстони азиз, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст ки якхонага квартира дар ошиёнаи якум. Масоҳати 26 квадратни метр. бовар кунем бачаҳо азиз, ҳамиш нашид. ана ҳамиш гарени қиматай. ноҳияи Фирдавсӣ 63 микрорайон. Якхонага 26 квадрат 412,000 сомон бача. 400,000 сомон ёфтанаш бовар кунен. фикр мекунам гарени қинай. неки бача 26 квадрат як хона ҳам нест охи. 26 квадрат 412,000. ҳамира дӯстон ман гаранти метавам ки ҳамин 95% савдо намешавам. чунки арзанда нест охи бачаҳо азиз. Открытый лестница плюс бо. хай ба шарте ки лозимтон шид ҳамин рақамҳои 12-16 занг занед дӯстон. ремонтш кардагиай, тайёракай, хушроакай
یکی کوادرات کمه بچه عزیز. 412 زور رقمای 1216 زنگ زنین معلوماتی بیشتر بگیرین. به هر حال قیمت تر دوستان. خانه هاتون نرخشون هوایی نگذارین بچه عزیز. 11مین کوارتیرای فروشی. دو کامناته کوارتیره در آشیانه 16 در عموم 53 کوادرات متر در ناحیه سینا در شهر دوشنبه قرار دارد. رقم‌های 4 تا 1 اخیری رقم‌های صاحب ملک. فروشی 53 کوادراته در آشیانه 16 با تمامی چیز چورش، با تعمیر نو و با صفت، با مبل‌های نو، سویت، آب لیفت، مغازین، باغچه کودکانه، مکتب همش هست. خانه در زرنیسار در دام مسترا قرار دارد. تیرزه‌هاش طرفی اینفکسیون نگاه میکنه. التماس خریدار انیق زنگ زنین. 500,000 16 مترش 53 متر کوادراتی لازم باشه زنگ زده بگیریم بچه عزیز. مسئله لایک ها بیم 80% ما نماندیم لایک. اینا باور نکنین طرفی دست چپ نگاه کنین ده ایتو میگم ایتو فراموش میکنیم بچه. همین یه لایک باشه مونین ماندیم بعد کامنتر کنیم ماندیم. میگذاریم بعد 12مین خانه فروشی. خانه نزدی حولگی فروشی 490,000 سومون نرخش. 3 کامناته 2 سوتیق زمین در ناحیه شاه منصور در شهر دوشنبه. رقم‌های اخیرش 27 و 27 ده اینترس نباشه زنگ زنین بچه عزیز. خانه را بینین شکاتور شپاکیلوفکا کردگی پدابوی یک خانهش ای حالت 2 سوتیق زمین 3 حجره ناحیه شاه منصور. خانه نزدی حولگی 490,000 سومون با معامله داره. کدومیتون ده لازمه زنگ بزنین از امی کانال سعودو تجه همراه اکا مسیح کنن بگیرینش. در مسئله کردیت، مسئله ارزان شوی، مسئله علی شوی هیچی قید کردگی نیسته. با فکرم که دوستان نمیشه و سریوز این خرید رو سومی زنده 490,000 سومانی زنگ بزنین. دوستان عزیز میگذاریم با 13مین خانه نزدی حولگی. بچکایی که از محله چارتوت از پلیتکنیکوم چروم اوچسکا کلخوزی کمونیزم شهر دوشنبه از چارتوت خانه نزدی حولگی گفتستن. مرا رقمای صاحبی خانه 88 و 66 تا زنگ زنین. خانه ها همین حالت تیار با طلبات زندگی یعنی که جوابگو کردگی 4 کامناته 4 سوتیق زمین 670,000 سومون. از چارتو دوستان ما تقریبا 1 ماه پیش رفته بودیم. یعنی چند قبل اگر خطا نکنم 5.5 یا 4.5 سوتیق زمین داشتک 3 در خانه داشتک 550,000 نرخ مونده میشه. 530,000 با فکرم سوداش که بود. خیلی کلانتره کمتر با خونه‌ش هم بسیار دسته. 88 66 رقمش زنگ زنین. 14مین خانه نزدی حولگی فروشی 570,000 سومون 3 کامناته 2 سوتیق زمین در ناحیه شاه منصور در شهر دوشنبه قرار دارد عزیز. رقم‌های 06 و 05 زنگ زنین. چطوری که می‌بینین خانه تیار کردگی با طلبات زندگی جوابگو کردگی یعنی که سودا میشه 570 تا با معامله داره. لازم باشه از نومی سودا تجه اکاقاتی زنگ زننده مسیح کنم بگیرین عزیز. نوار پشتی 23 ثانیه کم 20 مینوت بود بچه عزیز. چیزی که بعد روان کردن خواهش کردن کامنتر کردن نویسین زنگ زدن حرکت کردیم نوار بهترین نوار کنیم برای شما پیشنهاد کنیم بچه عزیز. نوار ما خلاصه که جنبه سید ما واتساپ میگذارم چیزی دارین روی کنین یکی اومده نوار میکنیم خدا خواهد حرکت کرده در کوتاه‌ترین مدت سودا میکنیم. لایک ها رمانین در کانال ما پادپیسه سکنین چیزی دارین دوستان مراجعه بکنین.